Дар соли нави таҳсил муассисаҳои таълимӣ ва мактаббачаҳои тоҷик соҳиби садҳо ҳазор китоби тозанашри бадеӣ мешаванд. Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ ё ЮСАИД дар доираи лоиҳаи «Ҳамроҳ бихонем» тақдими адабиёти бадеиро ба хонандагон аз ноҳияи Варзоб шурӯъ кард. Ба муҳассилину мактабҳои ин ноҳия беш аз 9000 китоб тақдим шуд. Яъне кӯдакон на ин ки дар фақат дар китобхонаи муассиса, дар дарсҳои ҳаррӯзаашон низ аз рӯи фаъолияташон китобҳои мазкурро истифода мекунанд. Бештар китобҳое, ки бо кӯдакон бо онҳо сарукор дошта бошанд, китобҳои афсонаҳо, китобҳои суратдор, китобҳое, ки кӯдакон аз онҳо бештар истифода кунанд, буданд, на он қадар ба таври дастрас набуданд. Ҳозир бошад, тамоми кӯдакон, такрорам шавад, аз синфи 1 то синфи 4 аз ин адабиётҳо, аз ин китобҳои кӯдакона бисёр истифода мебаранд. Дар маросими тақдими китобҳо, ки бо ҳузури садҳо хонанда ва омӯзгорон баргузор шуд, ҳадаф аз ин иқдомро рушди китобхонӣ ва таваҷҷӯҳ ба адабиёти бадеӣ аз солҳои нахустини таҳсил номиданд. Соли сеюми лоиҳа аз тарафи бо дастгирии ЮСАИД 614 900 адад китобҳо, 84 номгӯ чоп шуда истодааст ва имрӯз аллакай аксарияти мутлақи ин китобҳо аз чоп баромад ва ба зиёда аз 2800 муассисаҳои таълимӣ тақсим мегардад. Лоиҳаи «Ҳамроҳ бихонем» аз ҷониби Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ ва Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон 3 сол боз амалӣ мешавад. Бо ҳадафи ташвиқи хониши бадеӣ дар доираи лоиҳаи мазкур барои волидон ҳам дастури тавсиявӣ нашр шудааст, ки дар он роҳҳои ҷалби кӯдакон ба китобхонӣ нишон дода шудааст. Номгӯи китобҳои кӯдакона аз тарафи лоиҳа пешниҳод мешавад дар мувофиқа бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон. Албатта, ҷиҳатҳои ахлоқӣ, тарбиявӣ, педагогӣ, психологӣ мазмуни китобҳо ба назар гирифта мешавад. Аз ҷумлаи номгӯи китобҳо, агар гӯем, мо ҳикояҳо аз Саъдӣ, аз Маснавӣ ҳикояҳо ҳаст дар байни ин нашрҳо ва аз Айнӣ. Ин иқдом барои ҷалби кӯдакон ба китобхонӣ дар ҳолест, ки коршиносону нависандаҳои тоҷик наврасону ҷавононро барои мутолиаи кам интиқод мекунанд. Хеле афсонаҳои хеле та мактаб ҳастанд, бадеӣ не. Китобҳои фанниро мехонед, китобҳои дарсита? Охирон бор кай китоб хонда буд, дар ёдат ҳаст? Не. Худат чӣ? Ман китоби афсона ва афсонаҳои халқи тоҷик мехонам. Дошти китобхонада ё аз куҷо гирифтӣ? Ман дар библиотекаи ва мактабамон мо 2 сомонӣ супорида китоб гирифтем ва яке аз онҳоро хонда дар ёдам ҳаст. Ин китоб барои худатон гирифтед ё мехондед, бо бармегардонед? Мехондему бармегардонем, бо аз он дигарашро мегирифтем. Оҷонсии Амрико оид ба рушд ҳамчунин дар доираи ин барнома барои тақвияти таҷрибаи омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ ва китобдорон дар мактабҳо ҳам мусоидат мекунад. Соли гузашта бо ташаббуси ин созмон беш аз 7000 омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ аз давраҳои омӯзишӣ гузаштанд. Дар мактабҳои таҳсилоти ҳамагонии Тоҷикистон таҳсил ройгон аст. Норасоии китоб ва пулситонӣ дар бархе аз мактабҳо барои таъмиру хариди китоб борҳо расонаӣ шудааст. Мақомот ҳам талош мекунад, бо ҷалби барномаву созмонҳои хориҷӣ мактабҳоро бо маводи хониш таъмин кунанд.